Салом ба ҳама бонувони зебо, ба ҳама бонувони ҳунарманд, ба хурду калон, ба ҳамаи онҳое ки навори маро, канали маро тамошо мекунанд, ба ҳама онҳо дуруду паёми худро мерасонам. Ва имрӯз мехостам ки дар бораи нами куртае ки ба худ духтам каме ҳам бошад барои шумо характеристика диҳам. Аз он сабабе ки ман инро саросима духтам, ҳамин курта қафо кашид, қафо мерафт. Ман имрӯз штанеро переделка кардам ва мехостам бо фаҳмонам як хел ҷош ки аз чӣ сабаб ҳамин куртаи ман қафо мерафт. Куртаи оддияй, даҳни курта гирдак, выточка омадагӣ аз ҳамин ҷо натуниён. Мана бинед абхват грудия бинед чӣ қадр часпида истодагиай. Баъд ҷои миёнро даровардам. Куртаи мо трапеция, кушодави бараш разрез дора. Остинои оддӣ, не ки таи кашам бинед чӣ қадр танга как часпида истодааст. Ҳастае занакое ки кушод мепӯшанд, барои камака калон мебиёд, не ки агар ки шумо анои абхват грудиро ки тоғри гирифтед ани бари сина қапида истад, ҳамин кашолшавӣ намемонад. Анак рози куртаро ман да манекен мепӯшонам ва ба шумо боз мефаҳмонам ки аз чӣ сабаб ҳамин куртаи ман қафо мерафту як рӯзи дароз мара ғам дод. Ана бонувони зебо, куртаро ман дар манекен пӯшондам, акӯ ба шумо мефаҳмонам. Ҳамин куртаи ман рости гап қафо мерафт. Ман ҳама вақт гардани худро 18 тайёр мекардам. 18, баъд китфамро 6 мемондам. Ман ин дафъа саросима чӣ қадр ки гарданро 21 мондаму, не ки китф 6 истод. Инҷа уже аз сабаби гардан аллакай уже ба ман калонӣ кард. Ани вақте ки ҳамин куртача ё пуштаки гардан ҳамҷа агар туғри биёяд ва ҳамин китф хеле озод наиста, ҳамин хиша сини қафо партуфтан мегирад, хеле рафтан мегирад, баъд ай пеш кардана гаранг мешавӣ. Ҳамин китфҳои ман рости гап 1 сантиметри калон буданд. Ама китфи майда агар гирифта аз китф мезадам, бо гардан кушоди бад меомад. Барои ҳамин қадр куртаро полни кардам, ҳамин даҳни курта остиноро ҷудо кардам. Рости гап дар инҷа дар комментария дар яке аз наворҳои ман як бонуи зебо дузанда мегӯяд ки шумо камтар нотуғри гап задед апаҷон. Ҳамин кашиши курта ба сини қафо аз сабаби остин мешавад. Аз сабаби остин. Рости гап ман беҳад хурсанд шудам. Ҳама вақт як дарса дарсҳои ҳамин хел бо як хел ҷо мешавад ки бо як хел дузанда, бо як хел мешавад, як хел шогирд ҳам бо секретора фаҳмидан ҳам мешавад. Ман кандам куртаро рости гап даҳни пуштакро айсари китф айсар бурдам. Китфи ман беҳад рост буда, китфа ман ростак задам. Гирифтам айсар китфҳоро каме нишеб задам, инро истар монда, гарданро майда кардам. Ҳоз гардани мо 18 шуд. Майда кардам. Вақте ки майда кардам, аку китфи худу 6 монд. Баъд як борига назар кардам, гуфтам ки кани айби чӣ бошад, остина дидам. Рости гап остини ман аз аввал туғри задагӣ буду. Вақте ки ман абъёми остин кушодӣ ки кард, ман аинҷа танг кардам, ҳамин ҷое ки вай мешавад барои остин часпондан, ростаки бад омад. Ман мисол остинро вақте ки ман пора мекунам, ҳама вақт мехоҳ остин ман инҷа бояд анам қаҷо бояд гирдшакл бошад, барои ки аинҷа то инҷа то таи каша гирдакай ку мо хеле таги каша гирдакай ку анам қаш бояд гирдак боша, исш баъд хеле рост меша. Инҷа ҷои мисол зборкаша. Ама вақте ки ҳамин остинро ҳам хеле пора кардам, анам инҷаш ба ман кушодӣ карду ва ман аз ин ҷо гирифтам танг кардам. Танг кардам, инҷа ҷои дидед ҷои гирдиш намемонад. Барои ҳамин қадр анаи остинам рости гап айб бароварду. Инҷаи ман хеле ростак шуд. Хеле рост омад беҳад. Манам инҷа надромад. Инҷа ҷои гирдиш ки намонд надромад. Барои ҳамин қадр ана иҷоҳош кашол истодан, буромадан. Остинро кандаму айсар, амхе инҷаша майда ки буд, айсар анамҷаша хеле нимкулла монда, баъд буридам. Хе бо айсар рост кардам. Остини мо акун анахе шуд. Туғри шуд, вале инҷош кашол дигар нест. Остин агар гуфти ҳам дузанда ки остинам кам-кам бояд аҳамият додан дар кора, гапи остинам аст. Ҳама тарафа чизе ки метавонед як советҳое ки аз ҳар тараф мефаҳмед, мешунавед, илтимос онҳоро рад накунеду дар вақти куртадӯзӣ ҳамун секретҳои ҳамун ҷои махфӣ, ҷои нозукиҳое ки мефаҳмед,
یا در همین کورتاتون مقصد بینید وقتی دوختانده بی اهمیت نمونید. اما که از کورتا را چه دید اولی نوردم من کورتا دتنم پوشیدم کورتا به حد دتنم خوشرو استاد نکشیش کرد گردن هم خوشرو اول گردنم به حد آزادانه استاد انم خیلی شیدن میگرفت این خیلی شیدن میگرفت این خیلی میرفت ای دسته و دیگه من فقط پیش کشیده روز دیگه هم کرده که نه معقول نشه نفر دیگه نمیپوشین. من بانوی زیبا یک برگه به شما فهموندم با همین خیلی جای نازکیاش که شود باز به یک برگه من به شما میفهمونم یکی شما همه طرفه با دقت گوش کنید وقتی دخترم به هم یک بار با دقت نگاه کنید آستین رو پشت رو هم سمگلانی انمیجا به انمیجا باید توغری بیاد که سلیشکم کشول نبیانی خیلی نشود همش همین کیف با کیف رزمیر بر رزمیر توغری بیاد کورتا دتنه چسبیده انمیجا چسبیده ایسته چنین ابیو میختون ایستش چند کشود میکنین انا میقش خوشرو ایسته بر از میری تنتون ایسته همین کورتا قفا نمیرود ندید کتفا را کمک پایان زدم بعد پلیچ کماندم بعد توغری شید کتفای من نخی بود درست بود اول من ای پشت بعد انا اینجا به حدی بعد چقر کدگی که بدم اینجا کشود می ایستاد آموخته که نه منم خیال میکنم که پشتم تو گفته پیش کشیدن میگرفتم ای پیش من پشتک رو هم کمتر میده کردم و کتف رو گرفتم با ایسر سر نشیب زده با 1 سانتی متر هم دهنی کورتا رو میده کردم هم اینجا رو نکن توغری شد